кумитаи дин ва танзими ҷашну маросимҳои миллӣ бо ирсоли барқия ба мақомоти маҳаллӣ дархост кардааст ки аз додани тавсияномаҳо барои баргузории тӯю маъракаҳо ба сокинон муваққатан худдорӣ варзанд. ин дархости кумитаи дин бар асоси протокол ва ё суратҷаласаи ҷаласаи ҳукумати тоҷикистон ва бо манзури вазъи пандемияи коронавирус дар қаламрави кишвар сурат гирифтааст. аз ҳамватанони азиз хоҳиш мекунем ва аз мақомҳои ваколатдор дар шаҳрноҳиҳо даъват ба амал меорем ки ин нуктаро бисёр ҷиддӣ бигиранд ва то ба эътидол омадани вазъ аз баргузор намудани маъракаҳои дастаҷамъӣ аз ҷумла тӯйҳои домоди аросӣ худдорӣ бинамоянд. аммо афроде ки мехоҳанд дар ин рӯзҳо бетаъхир издивоҷ кунанд иҷоза доранд ки бо бастани ақди никоҳ ва сабти ном дар идораҳои ақди никоҳ ва бидуни баргузории маросими тӯй ва ҷамъомад хонадор шаванд. аммо сокиноне ки барои тӯйи хонадоршавии фарзандонашон аз қабл омодагӣ гирифтаанд ҳоло намедонанд ба чӣ шева издивоҷи фарзандонашонро баргузор кунанд ва ё дар сурати ғайр то фурсати муносиб ба таъхир гузоранд. تیاری کرده بودیم و وای کرده بودیم لیکن اکنون نمیدونیم که اکنون چه میشه اما ما هیچی نمیدونیم چه میشه چه وضعیت میشه اگر همه درست شود و شاید اجازه شود دیگه سانیتوری بوده گیسته اکنون بوده نمیخواهیم بکشتیم. ин дастур дарҳои дар тӯли як моҳи шарифи рамазон бастаи тарабхонаҳо махсусан тӯйхонаҳоро комилан ба рӯи муштариён мебандад. масъулони тарабхонаҳо мегӯянд барои рӯзҳои баъди моҳи рамазон аз муштариён фармоиш гирифта буданд ва баъди ин дастур гаравпулии баргузории тӯйҳоро ба соҳибонашон баргардонданд. зиёни пандемияи коронавирус аз ин ба баъд ба моликон ва кормандони тарабхонаҳо бештар мешавад. мо ҳамин ҳисоби коримон аз рӯи ҳамин тӯю ҳамин маъракаҳо аст. андозамона аз рӯи ҳамин фоизои андоза рӯз ҳамин тӯй мегузаронем. мисол зарар мебинем, зарари калон мебинем. баъд 110 коргарам қариб дорем, ҳамонам камтар бо зарар мебинанд, бекор мемонанд. ҳоло дар тоҷикистон ки пандемияи коронавирус дар ҳоли хуруҷ аст, аксари бозору мағозаҳои ғайриғизоӣ, кошонаҳои ҳусну марказҳои таъмири нақлиёт баста аст ва дарси толибилмон дар макотиби оливу миёна қабл аз вақт хатм шудааст. ҳазорон нафар тоҷирон ва кормандони бархе аз корхонаҳои хусусӣ бекор монда маҷбуранд дар ин рӯзҳои бекорӣ низ ҳаққи молиёти давлатро пардохт кунанд.